шумо мехоҳед хариди фоидаовар бикунед, пас марҳамат ба мағозаи беҳтарин. молҳои техникӣ аз брендҳои ҷаҳонӣ бо тахфифи махсус. ба ҳама намуди молҳои мо. суроға кӯчаи озодӣ, паҳлӯи факултаи филологияи тоҷик. мағозаи беҳтарин. шитобед то хариди қулай намоед. тамошобинони иззатманд салом. нашри навбатии барномаи криминалии ахбори вазорати корҳои дохилиро аз фаъолияти мақомоти корҳои дохилии кишвар манзури шумо менамоем. бо тамошои барнома ин лаҳза шумо имкон доред аз қасд ва ҳаракатҳои ҷинояткоронаи гумонбарони ҷиноят ки аз ҷониби кормандони милисия ошкор гардидааст маълумот гиред. дар студия бо шумо Моҳрухсор Таваллузода. имрӯз дар барнома тамошо кунед. сархушии ронандагон ошкор шуд. бо роҳи муфт ба даст овардани автомошина аз ҷониби авом фиреб. шарҳин ва дигар хабару гузоришот дар нашри навбатии барномаи криминалии ахбори вазорати корҳои дохилӣ. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади мубориза бо муомилати ғайриқонунии маводи мухаддир ва пешгирии нашъамандии чораҳои таъхирнопазир андешида дар ин самт чораҳои зарурӣ роҳандозӣ гардидааст. зимни коркардҳои оперативии кормандони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе 2 нафар паҳнкунандагони воситаи нашъадор ё ба истилоҳ баригаро боздошт намуданд. шарҳи ин ҷиноят дар таҳияи Сироҷдини Шакурӣ. кормандони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе дар натиҷаи коркардҳои оперативии ҷустуҷӯӣ 2 нафар чунин паҳнкунандагони хурди воситаи нашъадорро дар ҳудуди пойтахт дастгир намуданд, ки тибқи маълумотҳои оперативӣ давоми чанд соли охир ба паҳну фурӯши воситаи нашъадор машғул буданд. шаҳрванд Қурбонов Қурбоналӣ Акбархонович санаи таваллудаш 1986 истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе кӯчаи Чармгарон ки дар баробари худ нашъаманд буданд, ҳамзамон бо паҳну фурӯши воситаи нашъадор шумораи зиёди ҷавононро ба ин дарди ҷонкоҳ гирифтор намудааст. дар идомаи чорабиниҳои оперативӣ ҳаммаслаки номбурда шаҳрванд Қурбонов Кароматулло Сайдалевич соли таваллудаш 1993 истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе кӯчаи Фирдавсӣ низ дастгир карда шуд, ки ӯ низ воситаи нашъадорро ба қисмҳои хурд тақсим намуда дар байни ҷавонон ба фурӯш мебаровардааст. дар натиҷаи санҷиш муайян карда шуд, ки ҳамарӯза ин 2 нафар маводҳои нашъадори навъҳои героин ва ҳашишро барои якдафаина истеъмол омода сохта ба маблағҳои гуногун ба фурӯш мегузоштанд. айни замон нисбати гумонбаршавандагон Қурбонов Қурбоналӣ ва Қурбонов Кароматулло тибқи талаботи моддаи 200 қисми 3 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда, номбурдагон дар ҳабси пешакӣ қарор доранд. каҷрафтори бо сарнавишти 2 нафар сокинони пойтахтро доғдор кард. шаҳрвандон Холматов Ёдгор соли таваллудаш 1985 ва Шарипов Абубакр соли таваллудаш 1991 иқоматкунандагони ноҳияи Синоп барои содир намудани ҷиноятҳои дуздӣ аз ҷониби кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилии 1 ва шуъбаи вазорати корҳои дохилии 2 дар ноҳияи мазкур дастгир гардиданд. нафарони гумонбар дар дуздии телефони мобилӣ, маблағ ва ҷавоҳироти нуқрагин гумонбар мебошанд. Монда телефону дар пеши киоск айдуш буромад. Маъмура диздим. Баъди 100 метр гузаштум, корганои милиция мара кардам, задержат кардам. Айдарми машин телефон дузида гирифт, сини болу рафтам. Додвоишид мегардим бачаҳам. Нам циркнак шид насад. Дарим даридан телефон мондум. тафсилот зарар расондашудаи гумонбаронро ба ҷабрдигон наздик ба 20 000 сомонӣ рабт медиҳад. вобаста ба кирдорҳои содирнамудаи гумонбарон тибқи талаботи моддаи 244 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида, гумонбарон дар ҳабси пешакӣ қарор доранд. як нафар сокини 37 солаи шаҳри Кӯлоб низ барои содир намудани ҷинояти дуздӣ ба дасти милисия афтод.
гумонбар аз манзилҳои ҳамдиҳагони худ маблағ, телевизор, планшет ва дигар ашёҳои рӯзгордориро ба яғма бурдааст. идомаи мавзӯъ дар гузориши навбатӣ. санаи 29 июни соли 2022 тахминан соатҳои 3:10 шаҳрванд Турсунов Собирҷон Сафархонович соли тавлидаш 1984 сокини шаҳри Кӯлоб тариқи ниҳонӣ вориди яке аз хонаҳои истиқоматие ки ба шаҳрванд Ятимов Комилхон тааллуқ дорад дохили ҳуҷраи мазкурро кофтуков намуда аз он ҷо як адад телевизори тамғаи Samsung арзишаш 3000 сомонӣ, як адад планшети тамғаи Huawei арзишаш 1500 сомонӣ ва 270 сомонӣ пули нақдро тасарруф намуда аз ҷои ҳодиса ғайб мезанад. аз ин кирдораш даст накашида боз такроран бо ҳамин тарзу усул вориди хонаи истиқоматии шаҳрванд Раҳматов Турахон шуда як адад телефони мобили тамғаи Samsung A10 ва маблағи 70 сомониро тасарруф намуда аз ҷои ҳодиса ғайб мезанад. боз такроран бо ҳамин тарзу усул ба хонаи истиқоматии шаҳрванд Раҳматуллои Фарҳод ғайриқонунӣ вориди хонаи истиқоматии мазкур шуда аз дохили хона 3 адад таҷҳизоти оҳанбурии барқиро тасарруф намуда аз ҷои ҳодиса ғайб мезанад. риёсати кофтукови ҷиноятии вазорати корҳои дохилӣ аз боздошти як нафар қаллоби гузаро хабар медиҳад. Хазиров Шаҳзод соли таваллудаш 1998 иқоматкунандаи ноҳияи Шаҳритӯзи вилояти Хатлон бо ҷурми қаллобӣ ба даст афтод. ин нафари авонфиреб бо роҳи фиреб ба боварии Шафеев Абубакр иқоматкунандаи ноҳияи мазкур даромада дар давоми солҳои 2020-2021 аз ӯ якчанд адад автомашинаҳои сабукравро тариқи насия бо арзиши аз 110 000 сомонӣ то 180 000 сомонӣ харидорӣ намуда нақлиётҳои мазкурро бо нархи арзонтар фурӯхта маблағҳои ба даст овардаашро ба манфиати шахсӣ истифода бурдааст. илова бар ин дар ин муддат аз шаҳрванд Шафеев Абубакр барои рушд додани тиҷораташ боз як миқдор маблағ гирифта ваъда додааст ки дар муддати кӯтоҳтарин бо маблағҳои мошинҳо якҷо карда оварда медиҳад, аммо ӯро фиреб додаву ба зарари гарони иқтисодӣ гирифтор намудааст. 517 000 сомон буд ба эрои имконият я бур 100 000, я бур 90 000, я бур 30 000 дода будмша. дар маҷмӯъ Хазиров Шаҳзод 815 000 сомонии Шафеев Абубакрро аз они худ намудааст. айни замон дар риёсати тафтишотии вазорати корҳои дохилӣ нисбати Хазиров Шаҳзод бо моддаи 247 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда номбурда ба ҳабси пешакӣ гирифта шудааст. як нафар сокини ноҳияи Темурмалики вилояти Хатлон низ бо ҷурми қаллобӣ боздошт шуд. ин нафари ба ҷомеа хавфнок аз сокинони ноҳияи мазкур бо роҳи фиреб маблағ гирифта ваъда додааст ки бар ивази маблағи гирифтааш ба онҳо гандум оварда медиҳад, аммо ваъдаашро иҷро накардааст. Бунафша Боронова ин ҷиноятро шарҳ медиҳад. дар натиҷаи гузарондани корҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз тарафи кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Темурмалик Тӯйчихонов Алоуддин Абдулмуминович соли таваллудаш 1996 зода ва истиқоматкунандаи ноҳияи Темурмалик дастгир карда шуд ки бо мақсади ба даст овардани маблағ бо роҳи фиреб ва сӯистифодаи боварӣ аз шаҳрванд Боякова Файзинисо маблағи 2000 сомонӣ гирифта ба ӯ ваъда додааст ки хоҷагии деҳқонӣ ғалладона дорад, ба вай бар ивази маблағи 2000 сомонӣ гандум бо нархи арзон медиҳад. лекин дар асл Тӯйчихонов Алоуддин ягон намуди хоҷагӣ ва заминҳои ғалладона надоштааст ва маблағи ба даст овардаашро дар эҳтиёҷоти шахсияш истифода намудааст. боз ба ҳамин тарзу усул бо роҳи фиреб аз шаҳрванд Алиева Нилуфар маблағи 8420 сомонӣ, аз шаҳрванд Алихонов Салимхон маблағи 2050 сомонӣ, аз шаҳрванд Ҷаборова Шукрона 900 сомонӣ, аз шаҳрванд Эсаналиев Ҳасан 1600 сомонӣ, аз шаҳрванд Султонов Раҳмонҷон 2300 сомонӣ, аз шаҳрванд Ёқубов Фирдавс 1000 сомонӣ, аз шаҳрванд Ҳакимов Саймухтор 2500 сомонӣ ва бо ҳамин тарзу усул бо роҳи фиреб аз 14 нафар шаҳрвандони ноҳияи Темурмалик маблағҳои пулии ҳархела гирифта маблағро ба манфиати худ истифода бурдааст ки ҷамъи умуми зарар расондаи Тӯйчихонов Алоуддин ба шаҳрвандон
سالان 28870 سومونی را تشکیل می کند. نسبت تویچخانوف علاودین عبدالمنانویچ با علامت های ترکیب جنایتی در ماده 247 قسم 3 کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان پرونده جنایتی آغاز کرده شده، تفتیشات در این سمت ادامه دارد. идораи воситаи нақлиёт дар ҳолати сархушӣ барои тамоми иштирокчиёни ҳаракати роҳ, худи ронанда, пиёдагард ва мусофир хавфнок аст. бо назардошти ин омил қонунгузор ҷавобгариро барои чунин қоида вайронкунӣ сангинтар намуда дар баробари аз ҳуқуқи ронандагӣ маҳрум намудан пардохти ҷаримаи бузургро муқаррар кардааст. ҳолати мастиву сархушӣ на танҳо аз истеъмоли нӯшокиҳои спиртӣ, балки аз истифодаи воситаҳои нашадор ба мисли кӯкнору бангдона, ҳабҳои синтетикӣ ба истилоҳ экстази ва дигар намуд маводҳои мухаддир ба вуҷуд меояд. шахси масту сархуш ва зери таъсири тарёқ қарор гирифта амалу рафтори худро ба пуррагӣ идора карда наметавонад ва чунин омил ки барои баъзеҳо дилхушӣ аст, ҳодисаҳои нохушро дар пай дошта метавонад. дар ҳудуди шаҳри хуҷанд корбари нозирони шуъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ дар вилояти Суғд дар самти риояи қоидаҳои ҳаракати роҳ санаи 7 сентябр 2 ҳолати сархушии ронандагон аз таъсири воситаи нашадорро ошкор намуд. нисбати рафтори ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Lexus аломати қайди давлатиаш 8880 BW02 Маҷидов Абдуазиз Раҳмонович, сокини 29-солаи шаҳри Хуҷанд, ҳангоми дораи сабукрав дар ҳудуди кӯчаи Гагарин кормандони бозрасӣ шубҳа карда баъди муоина ва ташхиси наркологӣ зери таъсири маводи нашадор қарор доштани ӯро муайян карданд. ба ҳамин монанд ронандаи автомошини тамғаи Mercedes Benz рақами қайди давлатиаш 0700O01 Табаров Аслиддин Нуруллоевич, соли таваллудаш 1979, истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе ҳангоми боздошт ва санҷиш ронанда дар истеъмоли маводи бангдона гумонбар дониста шуда баъди ташхиси наркологӣ ва муайян шудани ҳолати сархушии охирон нисбаташ бо моддаи 332 кодекси ҳуқуқи вайронкунии маъмурӣ идора намудани нақлиёт дар ҳолати мастӣ протоколи ҳуқуқи вайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуд. муайян ва аз идораи воситаи нақлиёт дур кардани ронандагони сархуш аз он ҷиҳат хуб аст ки хавфи ба дигар иштирокчиёни ҳаракати роҳ дошта пешгирӣ карда мешавад. бозрасии давлатии автомобилии вилояти Суғд тамоми ронандагонро бори дигар ёдрас менамояд ки аз одати номатлуби идораи воситаи нақлиёт дар ҳолати мастӣ худдорӣ намоянд, зеро ин гуна дилхушӣ ки беинтизомӣ аст ба ҳаёту саломатии атрофиён хатар дорад. дар донишгоҳи давлатии бохтар ба номи носири хусрав ба хотири пешгирӣ аз ҳодисаҳои роҳу нақлиёт аз ҷониби кормандони масъули шуъбаи бозрасии давлатии автомобилии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Хатлон бо донишҷӯён суҳбату вохӯрӣ гузаронида шуд. дар ин чорабинӣ оммафаҳмонӣ муҳассилини факултаи педагогика ва варзиш ҷалб шуданд. ҳадаф аз ин вохӯрӣ риояи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ, итоат кардан ба чароғаки роҳнамо, истифода набурдани телефони мобилӣ ҳангоми идоракунии нақлиёт ва дарки оқибати нохуш доштани беаҳамиятӣ ҳангоми гузаштан аз роҳ маънӣ дод гардид. аз ҷумла гуфта шуд ки ҷавонӣ айёми илмандӯзӣ аст ва ба ин далел набояд донишҷӯ вақти худро ба мошинсаворию худнамоӣ сипарӣ кунад. ба хусус истифодаи нақлиёте ки ба падар, бародар ё наздикон тааллуқ дорад бидуни ҳуҷҷати дахлдор манъ аст. барои мисол гуфта шуд ки донишҷӯ Азизов Ҷурабек, сокини ноҳияи Хуросон, санаи 13 сентябри соли 2022 тавассути воситаи нақлиёти тамғаи Opel Astra рақами қайди давлатиаш 2754 MO03 бархилофи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи таҳсилоти олии касбӣ ва таҳсилоти касбии баъд аз муассисаи олии таълимӣ бо идораи нақлиёт ба дарс омада, инчунин қоидаҳои ҳаракат дар роҳро риоя накарда воситаи нақлиётро дар минтақаи истиқоматӣ гузоштааст. барои ин амал нисбати ӯ барои вайрон кардани талаботи моддаи 21 қисми 11 сархати 9 қонуни дар боло зикршуда бо моддаи 346 кодекси ҳуқуқивайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон чораи қонунӣ андешидаанд. дар умум таҷриба нишон додааст ки баъзе ронандагон қоидаҳои ҳаракат дар роҳро дағалона вайрон намуда ҳаёт ва саломатии дигаронро дар хатар мегузоранд. чунончи Шералиев Алиҷон, сокини ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, ронандаи нақлиёти тамғаи Mercedes Benz рақами қайди давлатиаш
4343UU01 ҳангоми ҳаракат дар ҳудуди ноҳияи Кушониён аз уҳдаи идора кардани воситаи нақлиёт набаромада дар канори чапи роҳ ба симчӯб ва дарахти арча бархӯрдааст. дар натиҷа мусофири дохили нақлиёт Нигматова Назира соли таваллудаш 1984 сокини ноҳияи Ҷалолдини Балхӣ ба саломатиаш ҷароҳати вазнин бардошта дар беморхона ба ҳалокат расидааст. ин ҳодиса аз он дарак медиҳад ки саросимагӣ ва беэҳтиётӣ ҳангоми идора кардани воситаи нақлиёт оқибати нохуш ва маргбор дорад. дар охир шуморо оид ба чорабиниҳои варзишӣ дар мақомоти корҳои дохилӣ шинос менамоем. футболбозони дастаи шӯрои ҷумҳуриявии Динамои вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Ижевскии Федератсияи Русия дар мусобиқаи байналмилалии футболи хурд ки миёни мақомоти ҳифзи ҳуқуқ баргузор гардид, қуввоозмоӣ карда ҷои аввалро ишғол намуданд. гузориш дар ин бора. аз 14 то 17 сентябр дар шаҳри Ижевскии Федератсияи Россия мусобиқаи байналмилалӣ оид ба футболи хурд миёни кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва сохторҳои қудратӣ ба хотири гиромидошти собиқ дарвозабони маъруф Лефи Ҳашим баргузор гардид. дар ин чорабинӣ дастаи футболи Динамои вазорати корҳои дохилӣ ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок намуда бо нишон додани бозиҳои зебо ва натиҷаҳои назаррас мақоми аввалро ишғол намуд. зимни бозгашт футболбозони муваффақи дастаи Динаморо дар фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Душанбе масъулини соҳа ва ҳаводорон тантанавор истиқбол гирифтанд. дар мусобиқаи мазкур 8 даста иштирок намуда ба ду гурӯҳ тақсим шуданд. дастаи Динамо дар гурӯҳи А шомил гардида бо тимҳои Динамои шаҳри Ижевскии Федератсияи Россия, Динамои вазорати корҳои дохилии Беларус, вазорати ҳолатҳои фавқулодаи Федератсияи Россия рақобат кард ва дар ҳар се бозӣ бо ҳисоби 4-2, 3-1 ва 5-3 зафар ёфта ба даври нимниҳоӣ баромад. дар бозии даври нимниҳоӣ дастаи Динамои вазорати корҳои дохилӣ тими Виспа Россияро бо ҳисоби калони 6-1 ва дар финал вазорати ҳолатҳои фавқулодаи Федератсияи Россияро бо ҳисоби 4-0 мағлуб намуд ва сазовори ҷои аввал гардид. барои футболбозони дастаи Динамои вазорати корҳои дохилӣ ҷоизаи мусобиқаи мазкур дар соли 2022 дастоварди назаррас маҳсуб меёбад. инҷо бо шумо хайру хуш намуда хоҳиш менамоем ки бо милитсия ҳамкорӣ карданро фаромӯш насозед, чунки ҳамкорӣ бо мо барои аз байн бурдани ҷинояткорӣ ва падидаҳои номатлуб мусоидат менамояд. то дидори навбатӣ иқболу фаромандиро таманно менамоем. шумо мехоҳед хариди фоидаовар бикунед, пас марҳамат ба мағозаи беҳтарин. молҳои техникӣ аз брендҳои ҷаҳонӣ бо тахфифи махсус. ба ҳама намуди молҳои мо. суроға кӯчаи озодӣ, паҳлӯи факултаи филологияи тоҷик. мағозаи беҳтарин. шитобед то хариди қулай намоед.